мехоҳанд ки шаҳрвандии Россияро ба даст биёранд. Дар ҳолате ки ҳамчун меҳмон рафтагӣ бошед, тра ҳечи мушкилӣ ба сарат намеояд. Ва оиди ин масъалае ки патенти шумо месӯзад ё ин ки не, дар инҷа ҳастанд нафарое ки медоянд тамошо мекунанд ва хушона маълумотҳои нав мегиранд, бо раҳмат мегӯям. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеода лайк монед ва то охирша тамошо кунед. Дар ҳаминҷа ба маълумоти ҳамаи шумо як чиза мерасонам. Конкурсе ки дар канали ман рафтесай, имрӯз бахшида ба Иди Наврӯз як аксияи зур барои шумо мекунам. Ба 1500 рубл 20 дона билетон метам, шанса айдаст натиен билет бихарен. Номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам ҳастай. Картаи Сбербанк ба номи Мунис меброяд. Сумта да карта мепартои ва чекта дар ҳамин рақамҳои ватсап равон мекунӣ. 24 соат ватсапи мо кор мекунад, ҷошда билетҳои шуморо равон мекунем. Конкурси ма ҳамагӣ 68 дона приз дорад. 2 та мошин, конвертҳои пулӣ, 10 та телефон, 5 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехара, роҳхат ба Дубай ё ки суми роҳхата да дасташ наличка метиҳем. Дар муддати 10 рӯз ба дастгирии шумо 60% билетҳоро ма фурӯхтам. Як ҳаракати дига кунен, ай аксия билет бихарен, ма финала аниқ кунаму бозира сартием. Президенти Федератсияи Русия Путин даъват кард ки назорати муҳоҷират пурзуртар карда шавад бо қарори президенти Федератсияи Русия. Баланд бардоштани шафофияти расмиёти маъмурӣ вобаста ба муҳоҷират назорати беҳтарро таъмин намуда ба амнияти миллии Русия таъсири мусбат мерасонад. Ин изҳоротро раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дар ҷаласаи густурдаи вазорати корҳои дохилӣ баён кардааст. Кишвардори Русия қайд кард ки ин расмиёти маъмурӣ бояд то ҳадди имкон содда ва рақамӣ карда шавад, то ба ҳар шахс фаҳмову дастрас бошад. Ман гирифтани шаҳрвандӣ, гирифтани раводид барои иқомат, иҷозатномаи кор ва дигар ҳуҷҷатҳоро дар назар дорам, гуфт президенти Федератсияи Русия. Яъне ки бо қарори нави президенти Федератсияи Русия гуфта шуд барои муҳоҷироне ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд, назорат пурзуртар карда шавад. Оиди гирифтани иҷозат барои кору фаъолият ва оиди гирифтани шаҳрвандии Русия. Ва инчунин президент қайд намуд, баррасӣ намоед ки дар кадом минтақа ба чӣ гуна мутахассис ва дар кадом бахшҳо ниёз аст. Муайян намоед, онҳо бояд чӣ гуна салоҳият дошта бошанд ва ба сатҳи маълумот ва фарҳанги умумии онҳо чӣ талаботҳо гузошта мешаванд. Дар ин ҷо омилҳои зиёд мавҷуданд ва онҳо албатта бояд ба назар гирифта шаванд, таъкид кард президенти Федератсияи Русия. Инчунин президент қайд намуд оиди фиктивни брак ба муҳоҷират, яъне ки бисёре аз муҳоҷироне ки дар Россия қарор доранд, айни ҳол бо воситаи ЗАГСи қалбакӣ, яъне ки фиктивни брак мехоҳанд ки шаҳрвандии Россияро ба даст биёранд. Ва инчунин президент таъкид намуд дар ҳамин ҷиҳат ки назорат оид ба гирифтани шаҳрвандии Русия пурзур карда шавад. Мисол мегирем, агар фиктивни брак дар ҳолате ки ана шаҳрванди тоҷик бо шаҳрванди рус ана никоҳи қалбакӣ мекунанд дар якҷоягӣ зиндагонӣ намекунанд, баъзадан ира проверка карда меистанд маъмурони милитсияи Федератсияи Русия. Дар ҳолате ки регистратсияи ана ҳамон шаҳрванди рус дар дигар ҷо боша ва регистратсияи шаҳрванди тоҷик дар дигар ҷо боша, баъди ЗАГС карданшон ана ҳамин метавонад ки сабаби аз байн бурдани ҳамаи ҳуҷҷатгузориҳои муҳоҷири тоҷик шавад. Ба ҳамин хотир ҳар касе ки дар Россия қарор дорен барои гирифтани шаҳрвандии Русия бисёртар бо эҳтиёт бошед ва ба роҳи қалбакӣ шаҳрвандии Русияро ба даст наёред. Чунки ин қадар вақте ки шумо даводав мекунед, ҳуҷҷат пешниҳод мекунед ва қабул мекунанд, шумо ЗАГС мекунед, баъди ЗАГС дар якҷоягӣ зиндагӣ ки накунед, ӯ қадар даводави шумо барбод меравад ва шуморо аннулировать мекунанд. Ҳамаи ҳуҷҷатҳотона баъдан аз қаламрави Русия депортон мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳаминҷа ба маълумоти шумо як чизи дигарам мерасонам. Нафарҳое ки дар Москва ва Московский област қарор дорен, агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шида бошад, бихоҳен границаи Қазоқистон бигзарен, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, шуморо айблари хонатон гирифта ба границаи Қазоқистон мебаранд ва боз соқи саломат худо хоҳад ба хонатонам миёрандтон. Латипов нависонда. Ассалому алайкум акай Сорбон дастон ай нависондана дар кард.
ҳамин савола ҷавоб диҳед. Ман аз Екатеринбург Санкт Петербург омадам. Чанд рӯз гашта метавонам ба патенти Екатеринбург дар Санкт Петербург. Бо патенти Екатеринбург вақте ки Питер сафар мекунед, ту ҳақ надорӣ ки кору фаъолият кунӣ. Дар ҳолате ки ҳамчун меҳмон рафтагӣ бошӣ, тура ҳечи мушкилӣ ба сарат намеояд. Сафар нависонда. Додарҷон, илтимос ба ду саволи ман ҷавоб диҳед. Ба Русия омадани маро 6 рӯз мешавад. Навакак регистратсия кардам. Ана акнун баъди чанд рӯз метавонам ҳуҷҷатҳои худро ба патент супорам. Ва боз ҳаминро гуфтаниям ки муҳлати сертификати имтиҳонии ман 3-юмин моҳи дигар аст. Ман метавонам бо ҳамин муҳлати боқимонда ҳуҷҷатҳои худро бори дигар бо патент супорам. Бори дигар илтимос ба саволҳои ман ҷавоб гардонед. Худо аз шумо розӣ бошад. Бо эҳтиром, Акаи Сафар. Дар ҳолате ки ана ҳуҷҷатҳои имтиҳонии шумо муҳлаташ бучидагӣ набошад ва шумо ба ӯ ҳуҷҷатҳо пештар патент гирифтагӣ набошед, бале метавонед ки ба ҳамон ҳуҷҷатҳо бо пешниҳод кунед. Вале агар ки ба ӯ ҳуҷҷатҳо пештар документ карда бошед, айни ҳол намешавад. Ва дар ҳолате ки шумо дар муддати 6 рӯз регистратсияи худтона дастрас карден, метавонед ки аз ҳозир ҳуҷҷатотона биспоред барои гирифтани патент. Чунки шаҳрванди хориҷӣ вақте вориди Россия мешавад, дар муддати 30 рӯз бояд патент дошта бошад. Меҳроб Тоқиров нависонда. Ассалому алайкум, Акаи Сорбон. Вақте ки патента гирифтанӣ меравед, регистратсия дар база набошад, патент месӯзад, регистратсияра дигар када гирифта мешавад, ягон маълумот шад те, Акаи Сорбон. Ва оиди ин масъалае ки патенти шумо месӯзад ё ин ки не, бале дар ҳолате ки регистратсияи шумо фалшивӣ бошад, ба шумо патент дода намешавад. Брайн нависонда. Ассалому алайкум, Акаи Сорбон. Мара 20 рӯз шид омадан ма Россия. Ма аэропорти Жуковский хати омадам. Ма регистратсия кардам. 2 рӯз пас аз МФЦ занг задан, меган мигратсиони картат ба заданидан нест. Ма якум бо Россия омадам. Ака чӣ бояд кард? Ту метавонӣ ки ба ҳамун мақсад ҷои мои документи ё ки ҳамун ҷои гуфтагии худат рафта муроҷиат кунӣ. Оиди мигратсиони служба кӯмакҳо ҳастай. Мақсад ки дар ҳолате ки ту якум бор вориди Федератсияи Русия мешавӣ, ягон қонуну қоидаҳоро тинболе ки наметавонӣ. Мераи муроҷиат мекунӣ ва мегӯӣ ки мисол ман якум бор вориди Россия шудам, дар аэропорт ҳамин ҳуҷҷата ба ман додиянд ва и аз тарафи ман ягон хатогӣ нестай. Мумкин ки ягон исправит кунанд, мақсад хуб карда битиҳанд. Диловар нависонда. Ассалому алайкум, Акаи Сорбон. Як савол. Ман як 3-4 рӯзада ба Россия меравам. Баъд мара депорт мекунанд ё не, якум борай мерам. Дар ҳолате ки ту бираи ягон қонуншиканӣ накунӣ, ҳуҷҷатҳо 100% бошанд, тура ҳеҷ кас депорт намекунад. ФУ нависонда. Ассалому алайкум, Акаи Сорбон. ҳамун проверкаи патент барои чӣ ответ намедода бошад? Аз сабабе ки бисёри баъд шаҳрвандон менависонанд, сари вақт успед намекунанд ки ҷавоб гардонад. Ба ҳамин хотир ман ба ҳамаи шумо гуфтанем ки оиди услугаҳои канали мо, яъне проверкаи документҳо, вақте ки менависонед дар WhatsApp, сабр кунед, ба шумо ҷавоб мегардонад. Сорбон Акобиров нависонда. ҳамин ту дар ҷони ҳама задӣ. Ягон гапи терос намебирояд. Мора Аллоҳ нигаҳ мекунад. На гапу чапи ту, ред ита ута. ҳамаи мардуми мусалмона, ҳамаи инсона Худованд дар паҳлушай ва Худо дорем ҳамаи мо ва мора Худованд ҳамеша ҳифз мекунад. Ман дар ин бора ягон гап нагуфтам ва оиди ие ки ягон гапи ман рост намебирояд, ред дигар охи аблаҳи бадбахт ҳамин хабарҳоро дар махсуси намитабори бесавоб агар ман пешниҳод накунам, меқапан мебаранд 1 моҳ 2 моҳ маҳкам мекунанд, дафт мекунанд, Тоҷикистон меои. Ба ҳамун хотир ин гапа нагӯ, махфулат ки нест, тамошо наку барномаҳои мара. Дар ин ҷа ҳастанд нафарое ки медонанд тамошо мекунанд, бахшона маълумотҳои нав мегиранд, бо раҳмат меган. Муъминов нависонда. Ассалому алайкум, созен. Ман бори шашум менависам, ҷавоб диҳед, шод мешавам. Раҳмат ки аз хабарҳои нав огоҳ мекунед. Духтари нисавишаледнира ВСЧ чанд вақт маҳкам мекунанд, гости даромадагӣ 9 моҳ гаштагӣ, ба Тоҷикистон рафтанд, мефаҳмонед, пешакӣ раҳмат барори кор. Дар ҳолате ки ҳамчун гости медрои мисол ягон қонуншиканӣ мекунанд ва ӯро видварения мекунанд ё ки депорт мекунанд барои ҳуҷҷат надоштанаш, мисол регистратсия надоштанаш ё ягон қонуншиканӣ дигар карданаш, ира танҳо ҳамун суде ки қарор бировардагиай аз ҳамунҷа мешавад аниқ кардан ва муҳлаташ ба монанди дигаро як хел мебошад. Мақсад одами майда аз одами калон ягон фарқият надорад. ин қонун яъне ки барои ҳама як мебошад. НС нависонда. Акама ягон бор Москва рафтагӣ нестим. Як бор ба поезд рафтам, мара 35 сола депорт заданд.
ман ҳозир Москва омадагӣ набудам. дар ҳолате ки шуморо бе ягон сабаб депортатсия мекунанд, ин хеле ҳолатҳо бисёр мешавад. вақте ки шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаден, дар шаҳри Душанбе посольствои Россия вуҷуд дорад ва шумо метавонед ки ба ҳамон посольство ариза пешниҳод кунед ва тасдиқ кунед ки шумо дар ҳақиқат ягон қонуншиканӣ накардену мисол ягон причина надоштен барои запрет на въезд шидан, тафтиш мекунанд ва шояд ки аз ҳамиҷа въезди шуморо кушода кунанд. Амонзода нависонда: ассалому алайкум ака, дар бораи вайни билети пулакӣ гирифтан камтар маълумот медодед. Пешакир раҳмат. барои вайни билети пулакӣ гирифтан нафарҳое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ кунанд, 1 моҳ ё 2 моҳ пеш ба комиссарияти ҳарбӣ ҷойи зистшон муроҷиат мекунанд. агар ки номнависшон карданд дар рӯйхат, рафта дар банк пула пардохт мекунанд, 1 моҳ дар час дарс мехонанд, тамом, вайни билета мегиранд. Искандарова нависонда: ассалому алайкум сорбон, ҳозир дар Москва регистратсия накардестиянд. агар ягон адрес бошам мегуфтед, раҳмат. мутаассифона ягон адрес надорам оиди регистратсия кардан, ба ҳамин хотир ягон каса тавсиярам дода наметонам. тамошобинони азиз, ба ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.